муҳтарам дӯстдорони футбол, дар ин видео мо тасмим гирифтем ки 5 голи Салаҳро бо 5 голи Неймар ба шумо нишон бидиҳем. Сараввал дар комментария нависед ки кадом бозингар беҳтарин аст, мо бошад сар мекунем. дӯстон, футболи калон баргашт ва бисёри чемпионатҳо аллакай тамом шуданд, аммо серия А идома дорад ва имрӯз бозии охирони онҳо мегузарад. Ба ғайр аз ин, имрӯз финали Кубоки Англия байни Арсенал ва Челси мегузарад. Ширкати 1xBet барои ин рӯйдодҳо барои шумо бонусҳо тайёр кардааст. Ба ссилка комментария буда даромада бо промокоди TouchFood дар аввалин ставкаи худ 6500 рубл тӯҳфа гиред. имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. Салаҳ дар Челси, Фиорентина, Рома голҳои зебо бисёр задааст, аммо голҳои дар Ливерпул задааш маззаи дигар доранд. Дар зинаи панҷум голи ӯро ба дарвозаи собиқ дастааш Рома мегузорем, ки дар бозии аввали нимниҳоии Лигаи Чемпионҳо зада буд. Дар он бозӣ мерсайдҳо ба осонӣ Ромаро мағлуб карданд ва дар дақиқаи 36-ум Салоҳ тӯбро ба кунҷи дарвоза равон кард. Агар Салоҳ аз зарбаҳои ҷаримавӣ кам гол зада бошад, Неймар бошад, чунин голҳояш бисёр аст. Голи задаи ӯро соли 2016 ба дарвозаи Бордо ба ёд меорем. Зарбаи Неймар чунон қавӣ буд, ки дарвозабон худашро ғам надода ҷаҳиш накард. Лекин медонед шумо бояд чӣ кор кунед? Дар канали Sports TG бояд обуна шавед. Барои чӣ? Барои он ки дар ин ҷо фақат видеои шавқовар мебарояд. Агар шумо дар канал обуна шуда бошед, то танҳо ин видеоро ба дӯстони худ паҳн кунед. Ин чиз ба шумо мушкилӣ намеорад, аммо барои мо хурсандӣ меоварад. Голи Салоҳ соли 2019 ба дарвозаи Челси беҳтарин голи Ливерпул дар ҳамон сезон дониста шуд. Бозингари мисрӣ тӯбро дар канор гирифт ва ба мисли Робен ба марказ омад ва гол зад. чунин голи Неймарро мо дар ҷоми Испания пайдо кардем. Дар мавсими 2014-15 Барселона Элчеро 5-0 мағлуб кард. Ин ҳамон вақтҳое буд ки мухлисон ба варзишгоҳ мерафтанд. Неймар 2 гол зад. Ба голи задаи дуюми Неймар дар ҳамин бозӣ таваҷҷӯҳ мекунем. Неймар ба марказ рафт ва зарбаи тирмонанд зад. акнун ба сегонаи голҳои беҳтарини ин бозингарон таваҷҷӯҳ мекунем. Ба бисёре аз футболбозон муяссар намешавад ки аз зарбаи кунҷӣ гол зананд. ҳатто Месси ва Роналдо чунин гол назадаанд. Салоҳ дар дақиқаи 45-уми бозии марҳилаи муқаддамоти ҷоми миллатҳои Африқо бар муқобили Свезелендия аз зарбаи кунҷӣ гол зад. Шояд бисёриҳо гӯянд ки дарвозабон иштибоҳ кард, аммо биёед ба Салоҳ бахилӣ намекунем. Неймар аз зарбаи кунҷӣ гол назадааст, аммо голи задаи ӯ ба дарвозаи Виллареал соли 2015 зебогии худро дорад. ӯ тӯбро аз Суарес гирифт, онро аз болои сари ҳимоятгар гузаронид ва гол зад. Чӣ хел осон, ҳа? Як бор ин финтро такрор кунед, шояд тавонед. Неймарро барои найрангбозӣ, норозигӣ ва дигар чизҳо бад мебинанд, аммо барои ин гуна голҳо ӯро бояд дӯст дошт. моҳи феврали соли 2018 Ливерпул ва Тоттенхем бозии зебо карданд. То дақиқаҳои охир ҳисоб 1-1 буд. Агар Кейн пеналтиро мезад, Тоттенхем пешсаф мешуд. баъди 4 дақиқа Салоҳ ба мисли Месси аз ҳимоятгарон гузашт ва ҳисобро 2-1 намуд. баъди 4 дақиқаи дигар Кейн аз пеналти ҳисобро баробар кард. голи Салоҳ дар зинаи дуюм. диққат! беҳтарин голҳои Неймар дар дастаи Сантос ҳастанд. новобаста аз он ки ҷавон буд, бозии ӯ дар сатҳи баланд буд. рости сатҳи чемпионати Бразилия низ баланд нест. хуб, соли 2012 ҷоми Либертадорес, бозии Сантос Интернационал. дар он бозӣ Неймар 2 гол зад, аммо мо ба ин гол таваҷҷӯҳ кардем. ӯ дар марказ тӯбро гирифт, аз ҳимоятгарон ба осонӣ гузашт ва гол зад. акнун лаҳзаи ҳассос фаро расид. дар зинаи аввал ҳамон голҳои Неймар ва Салоҳанд ки ҷоизаи пушкашро гирифтанд. беҳтарин голи соли 2018 голи ӯ ба Эвертон дониста шуд. Салоҳ дар канор тӯбро гирифт, ҳимоятгаронро ба мисли таъҷизотҳои тамринӣ гузашт ва чунин голи бомазаро ба самар расонид. Неймар соли 2011 ҷоизаи пушкашро гирифта буд. ӯ голи боварнокарданиро ба Фламенго зад. баъди ҳамин гол ӯро командаҳои Аврупо хостанд бигиранд. бубинед ки ӯ чӣ кор кард. ӯ тӯбро гирифт, бо як усули зебо аз ҳимоятгарон гузашт ва чунин голи зебо зад. мо ин голро беҳтарин мешуморем ва худ Неймар низ ба фикри мо розӣ аст. дар комментария нависед ки кадоме аз ин бозингарон ба шумо маъқул аст. агар хоҳед ки дигар видеои моро тамошо кунед, то ба канал даромада бо роҳат тамошо кунед. боварӣ дорам ки ба шумо писанд меояд. ба ҳамин тамом, бо шумо буд Муҳаммад Гаюров. хай дар паноҳи Аллоҳ.